Мерседес Бенз 203 кузов, солаш 2002. Ин баллонаш дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон чор электропакет, сиденьяш лифт, коробкаш автомат, титроник, CD плеер, центр замок, дутта сиденьяи пеша обогрев, ду аэробака, пробегаш 171 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешавем, люк дорад, люкаш стеклянный мебошад. Мотор 271, сӯзишвори газ, бензин. Расходаш чандта газ киди? Расходаш 10та газ ки 80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр ҳолаташ хуб. Равғанашам иваз кардагӣ. BMW E9, солаш 2002. Ин чор баллон дар ҳолати хуб. Ин оинааш сиёҳ шиша будааст, ки мӯҳлати сиёҳ шишаш гузаштагӣ. Ин намуд аз қафои мошин. Ин дохили салон чор электропакет, пробегаш 203 ҳазор километр, коробкаш автомат, титроник, ман инҷа CD плеер, монитор, полный наворот, сиденьяш лифт, обогрев, лифт, сиденьяш лифт, обогрев, ҳама наворотҳои ин замона. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мани сиденьяш кожаный мебошад. Нана мотор се, сӯзишвори газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10та газ ки 65-70 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр хуб. Нархи мошин 68 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 600 01 61. Мерседес Бенз, солаш 99. Ин комплектатсияш классик будааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуд аз қафои мошин. Дохили салонро барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер, центр замок, ду аэробаки пеш, пробегаш 235 335 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолаташ хуб. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расходаш 7 литр бензин ки 100 километр мегардад. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 751 11 41 90 100 15 77. Мерседес Бенз, солаш 96. Ин чор баллон дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодем, дохили салони мошин ду электропакет, коробкаш автомат, титроник, CD плеер, центр замок, ду аэробак, Пробегаш 310 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Капот кишо. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расход чанд так? Газ километр. Расходаш 12 100 километр мегардад. Нархи мошин 42 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 30 02 60. Kia Sportage, солаш 2011. Балонош дар ҳолати хуб. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон чор электропакет, центр замок. Ин ҳама навороти ин замона, борт компютер, климат контроль, коробкаш автомат Титроник. Калиташ ин стоп старт. Ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Дар ҳолати хуб. Мотор 2, сӯзишвори дизел. Нархи мошин 130 ҳазор сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 950 10 10. Honda CR-V, солаш 2008. Балонаш дар ҳолати хуб. Намуд аз қафои мошин. Ин дохили салон, чор электропакет, центр замок, CD плеер, ҳама навороти ин замона, борт компютер, климат контроль, коробкаш автомат Титроник. Ин ду сиденьяҳои пеш обогрев. Ҳолати салони мошин. Ин бо мини барашам аст пешанда. Сиденьяҳош лифт. Ин салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин. Нархи мошин 150 ҳазор сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 997 70 07. Toyota Camry, солаш 2011. Балонаш дар ҳолати хуб. Оинаҳош сиёҳшиша. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон, чор электропакет, центр замок, монитор, CD плеер, коробкаш автомат Титроник, дута сиденьяҳои пеш обогрев, климат контроль, борт компютер, мультируль, ду аэробаг. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолати салони қафои мошинам дар ҳолати хуб. Пробегаш 117 ҳазор километр, мотор 2.5. Сӯзишвори бензин, расходаш 9 литр ба 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 160 ҳазор сом, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 797 00 01.